ва шурӯъ мекунем аз он ки додгоҳи вилояти Суғд рӯзи 22 август Хайрулло Мирсаидов хабарнигор ва раҳбари КВН Тоҷикистонро аз зиндон озод кард. ӯ шоми чоршанбе аз боздоштгоҳ ба хона баргашт, аммо ин хабарнигор бояд 80 000 сомонӣ пардохт намояд. Хайрулло Мирсаидов тақрибан 9 моҳ дар боздошт буд ва мегӯяд дар ин муддат асабҳояш хароб шуданд. Як рӯз шуд ки ман дар озодӣ ҳозир ман таҳти оила падару модар дигар ҳамишта ҳар рӯз меҳмон қабул кардем. ёри дӯст аст тамоми дунё занг гузоштем, ташкилотҳои байналхалқӣ, журналисту дигар саломати нағз як камтар нерво тамом шуда ки таъмир кардан дар кор. ҳукми суд бошад, ҳукми суд ки ман розӣ не на марҳилаи якумаш на марҳилаи дуюмаш ғайриқонунӣ, барои он ки ягона гуноҳе ки ман кардам ин ҳамон пора надодагӣ. Дигар ҳамаш корҳои ман қонунӣ буд. Ин кор ҳамаш қасдан шуд. Ман мехоҳам ки болои ҳукми суди вилоят шикоят кунам ба суди олӣ ва дар кор шавад то суди гам мерам. додгоҳи шаҳри Хуҷанд моҳи июли имсол Хайрулло Мирсаидовро ба 12 соли зиндон маҳкум карда буд. ӯ ба аз худкунӣ ва исрофкории маблағҳои давлатӣ, сохтакории ҳуҷҷатҳо ва пахш кардани маълумоти бар дурӯғ муттаҳам дониста мешуд. Боздошт ва маҳкум ба зиндон шудани Хайрулло Мирсаидов мавҷи интиқоди созмонҳои ҳуқуқи башарро дар пай дошт.